президенти Қирғизистон Содир Ҷабборов рӯзи 1 май бо имзои як фармони рӯзҳои 1 ва 2 майро дар кишвар ба ёди шаҳрвандони кушташуда дар муноқишаҳои ахир дар марз бо Тоҷикистон рӯзҳои мотам эълон кард. Дар натиҷаи задахӯрдҳои мусаллаҳонаи рӯзҳои 28, 29 ва 30 апрел дар марзи вилояти Суғди Тоҷикистон бо вилояти Бодканди Қирғизистон аз ҷониби Қирғизистон 31 нафар ба ҳалокат расида, 123 нафари дигар ҷароҳат бардоштанд. ҷониби Тоҷикистон шумораи қурбонояшро эълон накардааст, вале дар матбуот аллакай исми 15 кушташуда нашр шуд. манобеи гуногун дар бораи ҷароҳат бардоштани даҳҳо нафари дигар дар Исфара ва ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров хабар медиҳанд. мақомоти Тоҷикистон то кунун дар робита ба ҳалокати шаҳрвандони ин кишвар дар марз бо Қирғизистон рӯз ё рӯзҳои мотам эълон накардаанд. аммо дар фармони худи президенти Қирғизистон Содир Ҷабборов бо изҳори андӯҳи амиқ аз марги ҳамватанонаш ва баёни ҳамдардӣ ба наздикони онҳо чунин амр додааст: рӯзҳои 1 ва 2 май дар ҷумҳурии Қирғизистон рӯзҳои мотам эълон карда шавад. дар рӯзҳои мотами миллӣ дар тамоми қаламрави кишвар, ҳамчунин дар биноҳои муассисаҳои дипломативу консулӣ дар хориҷ парчами давлатии Қирғизистон поин оварда шавад. ба муассисаҳо ва ширкатҳои радио телевизион пешниҳод шавад, ки дар рӯзҳои мотами миллӣ барномаҳову чорабиниҳои тафреҳияшонро бекор кунанд. ҳукумати Қирғизистон амро бо мақомоти маҳаллӣ ҷиҳати расонидани кӯмак ба оилаҳои кушташудагон ва осебдидагон чораҳои лозимӣ биандешанд.